Салом духтарои хушу, салом апаву хоҳаро, салом ҳамаи дузандаҳо. Имрӯз қатъи шумо ма як куртаи детский барои духтаракам медузум. Куртаи мо поёнаш хеле юбкача дорад, барои ин камзулчашай болошай 28 сантиметр кушодиша гирифтам, дарозиша 31 сантиметр, ҳозираш дам примерно приблизительно гирифтагӣ меркоша. Баъд бо чен мекунем. Гарданша 7 сантиметр гирифтагим, на 11 сантиметр даҳани курта. Баъд гирдак мекашемаш. баъд аз ин намебарем, дар болои пуштак монда гарданро мебарем, ки ҳарчон тоғри бошанд. баъде ки гардана бирдем, баъд бо пешака айрӯ анамо хати кашидагитон баъд мебаренаш. бо диққат нигоҳ кунед духтаро, бо куҷош ки нофаҳмоӣ шуд ба дар смсо нависонед. Чиқеле ки шумо ҳозиро наворои мара хушу тамошо намекунем, просмотрро беҳад каманд. Духтаро дастгирӣ кунен, камтар канали мана. ана китфро гирифтам 10, инҷаро 13 монда. Манам хел ҷои остинро мекашам. Кушоди обхват грудиро 25 ҳозиражда мондагиам. баъд бо мебаримша. гуфтастам ки ин ҳозиражда ҳамин хел размерои ҳамин хел дани момент ҳавоӣ. буридем манам хел хушрӯ карда. ҳардуш ячем, барои ки кӯдак онқадар пеши бар калон мисол нест. Барои ин ҳарча ячем буридагем. аптачка тайёр мекунем. Аптачкам ранги даҳани курта монда мебарем. размери ҳамаш ранги пешак. болои ҳам монда мебарем. баъд аз он мана нигоҳ ки аптачкаро камакак гирдшакл полукруг карда, нӯкушда оварда мебурӯем. гирдиш қатъиян манам хел мебарен. баъд аверлок зада онро утюг мекунем. нависо